бача? Омадам, бачаҷон, омадам, омадам. Обед кардӣ, бача? Не, охи, очи шуморо нигоҳ дорум. Э, бачаҷон, чӣ хел обед накардӣ? Ма, и севака хӯр, бача. Ма, не. Эй, раҳмат. Ҳоли истома тоза кунӣ, бачаҷон. Ин рӯз оча мо 3 та 5 гирифтам. Чанд дарс хондӣ, бача? Панҷта. Хӯрия. Аҳа. Панҷта дарс хондӣ? Панҷта дарс хондум, 3 та 5 гирифтам, бо 2 та 4. Молодец. Ай фани чӣ панҷ гирифтӣ? Якта варзиш, тарбияи ҷисмонӣ гирифтам панҷ, вай мусиқӣ аку, мусиқӣ, суруд хондум, вайда панҷ гирифтам бо. Молодец. Бо таълими меҳнат гири, ай вай панҷ гирифтам бо. Ҳам 3 та 5 гирифтам. Э, бача, мара гӯш кун. Молодец, қанта зану кӯшиш кун, ай алгебра панҷ гир, бача. Ай ҷуғрофия панҷ гир. Ай гуфти гапо англисӣ, ай математика, ай ҳамин чизо кӯшиш кун панҷ гири, бача. Анами муаллимо панҷ намемонанд. Барои фақат чӣ? Се мемонанд, ду мемонанд. Чӣ ба? Ёча, як савол дорам. Ҳами ростае ки ҳами шутур агар 40 рӯз нанӯша, ҳами хе мегашта гуфтан шутур. Муаллимомон гуфтам, хе савол дода. Туғрӣ гуфта, бача, муаллима. Росте? Шутур 40 рӯз об нанӯша мегарда. Дар саҳро, кӯҳ пушта, ҷои қоқида беовида мегарда. Не ки худмон дар хона як шутур дорем, бачам. Як рӯз нанӯша мемра. Занак, арақи ман кани? Тоба, тоба. Ҳайрон шудам, худам да ҳайрон мешавам. Ҳамин насиб. Ассалому алайкум, ҳамсояҷон. Бабай, ҳозир ман шумо да телефон мекунам. Як дақиқа, як дақиқа. Бахшиш, занг шид, ман шумо да занг мезанам, майлаш. Ассалому алайкум. Лабай. Гуфтум ко занг мезанам, як дақиқа ҳамин бародар ҳамсояро дидам, ҳамин кира. О, хуб, хуб, майлаш, хуб. Ассалому алайкум, ҳамсояҷон. Саломатия сози, ҳамсояҷон. Кору боро нағзай? Кору нағзай, кору хуб, аввало тинч. Ҳама сози, ҳамсояҷон. Ҳама хуб. Э, ҳамсояҷон. Ҳамсояҷон, мегӯ тинҷа лавако вақтако хуш, хандо дар осмони ҳафтум. Э, тинҷа мегӯ ойлико зиёд шида чи? Ойлико зиёд шида, не? Худо медона ойлӣ гирифти, Не, ҳамсоя. не, не, ҳамсоя, медони як воқеаи аҷоиб шида. Ин ҳамиша мошин дар ҳамин пеш супермаркет мондагӣ буд мошини ма. О, саҳар мехезам, мошин нестай, дузидиянша, мошина дузидиян. Э, бача, мошина дузида, ту хандидеси? Дузидиян, охи бародар. Э, ҳамсояҷон, одама вақте мошинша ки дузидан гирья мекуна, ту чӣ ба хандидести? Охи бародар, агар ки ҳарчи ки ҳамин худам дар дари мошина будам, агар не хумам гум мешидам. Ва, Саъди, телефони кияи? Телефони отаам. Ба чӣ тамоша дорӣ? Нека медвед Маша. Маша Медвед. Маш Медвед. Ту майдаки хеле чиза тамоша мекунӣ. Зурай ку, ҳами кие ку Маша. Ҳам хирс азоб метия ку, ғам метия, ма ҳам маъқулай ма бирояму. Э, Саъди, мактаб рафта будӣ? Оз без бикушам шуд, бе бикушам шуд. Че? Мактаб рафта будӣ? О, ӯ рӯз рафтум, рӯзи 23-юм рафтум. Чӣ ту неомдӣ? Ак тарсиди ки падарка меёрӣ гуфта. Хана трам ба ҳашти марда набиёр, мешем растчор. Як ба як мешем. Ман рафтанӣ нестам охи. Шумо 18 нафар духтарен, кудом ятите падарка мехарум метон? Э, Саъди, мактаб рафта будӣ, муаллима шеър додакта? Не, мада медонӣ чӣ гуфт? Гуфт ки Саъдӣ гуфт, ту бара барои баҳоре ку, баҳор ин дарахтҳо мешкуфанд, борон мегиранд. Дар бораи ҳамин чиё ягон чизи фикрта нақл ка бинавис, биёмоду гавзан. Мада ку анамиққа коғазда шеър нависта. Во, вай чӣ хеле коғазай? Анам қадар коғаз, анаму қадарда ку навистак, медонӣ чӣ? Ҳафт шин, ҳашт шин, нӯҳ шин, 10 шин, 11 чин, то 15 чина навистаема. Ман намедонам чия. Э, чӣ хел чия? Ту аз ёд ку, вай баъд дар назарат наметова. Осон ай. Ол аз ёд мекунем ша. Э, биё, Саъди, шонгонбаст бозӣ мекунем. Шонгонбаст? Биё. Як, Ду, се. Шонгонбаст, какой приказ. Э, Шонгонбаст, какой приказ. Э, фақат хеле наку. Инама сӯхт, ма ки дуромадам рафтум. Эй себаки гармии ман, дар гармиё ҷонум, эй себаки хушрӯи ман, дар хушрӯгии ҷонум. Бовар ки, сев ҳам қимат ҳижде ки 5 сомон додум. Я дона сем додане. Хай хушрӯ хусери, хай меарзиву. Яки тарбадам неда охи. Тоба кардам и. Ин духтари ҳамсоя нестай? Манижа нестай? Бо ҳамиҷаи никам безор кадаем бача ман, дилш гар бача ман хурда. Ҳар рӯз дар ҳам хонаи ман. Ё тоучаш боша? Хона дора, надора, чӣ мекова дар иҷаи? Эй! Ассалому алайкум Саъдӣ. Ва алайкум ҳамсифи Саъдӣ. Ҳамин ҳар ди ту ку безор кардем. Шумо дигар кор надоред? На дарс мехонед, як баъди мактаб омада як ҷо биши бихон, як китобта бихон. Рӯзи дуроз дар ҳаминҷа бозӣ карда мешинали, бо телефони мара гирифта боз. Чӣ ба телефони мара меразӣ? Маша Медвед тамошо кардам. Маша Медвед тамошо кардам. Хитон ҳартон ранги Маша Медведе. Безор кардед. Синфи 5 дине ақл доред, надоред? Нака ки кардаги, ай бабидон. Инам духтари қадиам намешай. Накунед дига отари. Ото очар мепурса ки ту куҷо меравӣ, чӣ кор мегирӣ? Ҳо, мегӯм хонаи Саъдишон мерам. Хонаи Саъдишон мерам. Хай як бора, ду бора охи. Гиря нака. Ман ҳесева буги биха. Ятай. Э бо дилши да месӯза, э ятай гуфта. Ҳар то ду блак нем бихӯрем. Хона биё бад. Э бе ду блак не? Э гӯш кун манижа. Пеш дедом бирай корчаку амро буги биё, баъд ди тақсим мекунем мехӯрем. Бо ма томо омада нагазиша. Во, нагазиша. Ман ранги ту нестам. Нагазиша. Отаи ман сев дошт, аммо дандон надошт. Очаҷон дандон дошт, аммо сев надошт. Эй, себа ларзонем, баргаш нареза, баргаш греза, манижа бигреза. Нани нани на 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 марамат. Марамат. Ва Саъдӣ. Охи чи қақ мара додӣ? Ай хита би чанха ай мара би. Агар отаи ман мебуд ку, мара сев медод ку, ман хе булак мекардам, калон шатра медодум, майдаша худам мегирифтам. Ба ман чӣ кор кардам? Калонша худам гирифтам, майдаш ту додам. А, иамон диди шуд. Ам саҳнаам зур омадагиам. Ино мемада махуш гарени просмотр шадаги, а чанха 95 000 гирифтаги. Аби? Ино ми сана чам. Не кем зур омада я? Гарени зур омадаги, мада махуш шида кардан сана. У саҳна ки ту боши просмотр зур мегира. Не кем ами қавақт чанд актриса ёфтем, мегӯм актриса соз мегуфтем да, ина нигоҳ чанд актриса бозӣ кардам. Не актриса? Ина ми тира гуфтесам охи тира. Гӯш куда Дилшод бой. Ҳеҷ вақт Аҳмада зурша нако. Аҳмада зуруш ай ту да зуртар дора. Я шӯхӣ кардем не ки мака тумтарақа бардоште. Нағалтиам баланди да та. Э мана гӯш ку Дилшод. Мани ту и гапа ку ҳей най 5 сол пеш мада мегуфтӣ, ман мегуфтам ки ташаккур. Ва алайкум ассалом. Ташаккур барои чӣ бугӯ? Ируби 5 сол пеш сурата би ту. И безеби раби. 5 сол пеш? 5 соли роҳ нагузашт. Ними сурат мо 5 сол шудага. И урода би. Бе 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 бе. Биам хия сурат бигирам та. Чӣ ба? Бе биам хия сурат бигирам. Чӣ ба? Охир сурат мегирам та ку. Ҳами сурат та 5 сол пас мебинӣ, бо ҳами гап та такрор мекунӣ.